салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва боварӣ дорем. Хубе иншааллоҳ ҳар як шумо. имрӯз аэропорти Домодедовада қарор дорем. Дар кадом масъала шумо да маълумот мерасонем? Золотая корона. дар чандин наворҳо бигем ма гуфтагием ки вақте ки қарзтон муддати зиёд просроч мешавад ва суда битиян метавонанд ки аэропорт гардонанд. вале аз сабабе ки худам тоқа мегуфтум ва нафарҳое буданд ки чандин маротиба рафтан омадагиян, ягон камбудӣ шидагӣ нестанд, дар комментария мегуфтанд ки войма накунем, мардума натарсонем, гапҳои дурӯғ нагем, ҳамихе комментариҳо мешид. ва ин бародара бигем ёфтем то худаш маълумот расона, нафаре ки аз золотая корона қарздор буд, аз Домодедово билет дошт, регистратсия гузашт, пограничный контрол гардондак. бо худаш бигем пурра маълумот метия, но гуфта намона нафарҳое ки билети ҳавопаймо аз куҷое ба куҷое дар кор мешавад, номерҳои мондагӣ да муроҷиат карда баъд дили пур метавонед ки харидорӣ кунед, дар WhatsApp муроҷиат кунед, беҳтарин мешавад. ва мепурсем ай бародар. салому алайкум акаҷон. ва алайкум ассалом. хуби тенҷи бародар? мешава ака. шумо ака чӣ хеле ки бигем мо пеш аз наворам ҳамсӯҳбат шидем, 2018 сол 5000 рубл гирифта будем. нигоҳ кунед ки 2018 5000 рубл гирифтагӣ то имрӯза бигем 41000 рубл шидай. дар ин байн шумо Россия омаден рафтен, ягон камбудӣ нашид? набуд. граница ҳам ба қарибӣ гузаштен? ягон камбудӣ набуд? не, камбудӣ набуд. ва имрӯз бигем ки ай имрӯз не, ба наздики ай Домодедово ки ҷо билет доштен? клуб билет доштен. пограничный контрол да гардондан чӣ гуфтанд? гуфтан қарздорӣ 2018 сол қарз гирифтагӣ. ва бигем ки ҳамо қарза супор баъдан билетгир парвоз кун гуфтан. ва қарза супориден ина чанд рӯз шид бигем дар ҳамин аэропорт? ман аз 26 ноябр ҳамиҷадам. 26 ноябр. то ҳозира бигем ограничения гирифтагӣ нест? не, ҳоли ограничения қарза споридем. ҳамихе ҳолате мешавад ки мақсад қарза меспорем, бо вақти судеб нишида боша резка ва айномтон намегирам, бо баъзеҳо 1 ҳафта, баъзеҳо 14 рӯз. ина шумо чанд рӯз шид? ман имрӯз 20 рӯз мешава ҳамиҷада. 20 рӯз мешава. бигем ки нигоҳ дора ки ҳамо хӯй шава баъдан парвоз кунӣ монанд. баъзе нафарҳо мегӯянд чӣ хе фаҳмем ки суда додагиян, вай битиям бигем ҳамо приложенияш медарен, навистагие ки шуморо суда дода шидагие метавонанд ки парвоз карданда гардонанд. ва шуморо ҳам фикр мекунем ки пеш ба мисли ҳамон нафарҳое ки мегуфтанд ки ягон камбудӣ намешавад, войма мекунанд, парвон надоштӣ, на? парвон надоштем. не, надоштем. то бигем ки дар ин ҳолат нағалтен, намефаҳманд. ва бале нафарҳое ки қарз доранд ҳатто чандин маротиба мераванд, меоянд, ягон камбудишон намешавад. то ҳам муҳлате ки бигем даговорда навистагия, вақте ки ҳам муҳлат буд шид, метавонанд ки гардонанд. ҳатто мо да комментарияда менависанд бигем ки қарздор будагиян, тоҷикистон рафтагиян, ай тоҷикистон ба хонашон омадагиян ки ҳам қарза супорен гуфта. аммо чӣ гуфтанем? нафарҳое ки возможност дошта бошанд супоранд. инҷа ҳатто нафарҳое ҳастанд ки 80 та 100 та қарз доранд, вале беаҳамиятӣ карда гаштагиян, як рӯз не як рӯз ҳамихе манъ мекунанд, дига баромадан намемонанд. хоб нафарҳои штрафдорҳоеам ки муддати зиёд супордагӣ набуданд гардондан. бо як нафар дига ҳам қати шумо бигем аз золотая корона қарздор буд, ҳамин ҳолата ғалтӣ. урам гардондан. бале инем хеле вазъиятай, ин масъалаҳо да беаҳамиятӣ накунед. ва чӣ гуфтан ин нафарҳое ки тамошо доранд? бародарои аҳли ислом, тоҷик, узбек, қирғиз, аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳаматон қарз дошта бошед, қарз гирифтагӣ бошед, қарзона бигардонед. не толка золотая корона. қарз мегиред, ай телефон мегиред, қарз мешин дар раҳ қарздор мекунед, чизе мекунед, штрафай биспоред. ҳамин сурохтон омад, шумо да намега ки маҳкам кардем. худчон автоматически маҳкам мекуна. гардондан билетон сухт бигем. гардондан билет 66000 месозад. надора ай телефонҳорам бигем ки мерен
мегафонай билайнай шумода пешниҳод мекунад ки телефонҳоро кредит гире ҳамаи ҳамё через зарватаи корона мегирам бигем гирифтагиам ки бошем приложенияша скачат кине агар ки номеротонам гум карда бошем ба даниётон ёфта метоне бине нигоҳ карда бестем ки то ки ҳамихел ҳолат нашавад инами гуна вазъият ҳамихел маълумот бигем раҳмат ки наворо то охирша тамошо карде миннатдорум ай ҳаматон бошем.